салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо якчанд ваянишончим навигарира аз магазини Relax ва нархоша фаҳмонам. Касоне ки намедонанд ки магазини Relax дар куҷо қарор дорад, ман мефаҳмонам озӣ. Умедвор ҳастам ки ҳангоме ки меоед шумо бисёр чизҳои дар коритона дар инҷа пайдо карда метавонед бо нархҳои дастрас. Магазини Relax воқеъ аст дар Корвон, Тилобозор, дуюми этаж. Марҳамат биёед ва баъдан бо худтон нархҳоро дида муқоиса намуда харидорӣ намоед. ҳозир чизеро ки ман нишон метиҳам бисёртар хоҳиш мекунанд. Анами пасудо анаи намуд ваёш ҳастай табақои 22 сомона анаи бинед. азами ҳастай анаинаш 28 сомон. барои мисол донагӣ салат ягон чи гирифтан. анаи размераш ҳаст и 16 сомон. чойник дора. ана чойникаш 66 сомон. чойникаш калон ай дӯстони азиз. ана поёнша бинед бо поя дора. ана хеле поле чудес дора 130 сомон. ози бо ман мебинам кадомаш нарх дора гап мезанам. чизе ки мада беҳад маҳқул шуд бинед дӯстони азиз чиқа хушрӯй. и 270 сомон чойникчаш бо подставка. барои чойника шишагиай ана хеле пасудо кати ҳангоме ки дар рӯи вай мемонӣ дастархон беҳад хушрӯ метова. ина бинед ана ино нархш так ҷо навистага. ина 280 сомон. ана ина мудуш ина ё оригиналан сафед намешаванд, сиё намешаванд аниқтараш. баъд ана инҷара бинед 165 сомонашам ҳаст. ина мевагиракаш чӣ надоштай. не қандгиракай ё қандгирак пичинмонак донагирак иш вай надора, нарх надора. ана ина мудуш бошад чӣ хеле ки мебинед 310 сомонӣ чорта дора. ана ина мудо боша бинед 160 сомон сафедаш. ана ё лоткаи калонаш 140 сомон. бадира бинед чиқа хушрӯй дӯстони азиз 280 сомон. аҷоиб 280 сомон. ана мин намудаш инчунин иҷада ҳаст. ана ин намуд сафед чанд смае 165 сомон. ана инаш бинед бо ҳаст. аз ин иш нархш навистагӣ нест мутаассифона. аз бо дигарошам нишон метиҳам. иш кодошай кодош навистагӣ нархш нест. баъд анаи ҳаст 160 сомон. ба фикрам ира қошуқу вилка ӯ ҳамқай чизо мемонӣ. агар хато накунам дӯстони азиз, агар хато кардам бахшиш. набинед 160 сомон инаш бо иҷада анаи ҳаст. ҳозир бо мегзарем баъд ба нархи анамин чойнику пиёлаву косаву дигар. ина ин лаличои золотисти 10 сомон. бинед чиқа хушрӯе 10 сомон. ина фирмаш хулоса 10 сомон. ина мудуш иҷада бо бисёр чизош нархош навистагӣ нест мутаассифона. 125 сомон. ана ин поле чудес калон нестай, майдаям нестай. вайш размераш нағзай. ана ино беҳад хушрӯй барои мураббо гирифтан. ана ина муд донагирак. ино чанд пул бошанд? ҳозир ман мепурсам бо гап мезанам. 90 сомон. ана и дӯстони азиз чойники нигинадор бисёриё мепурсанд. ана бинед размери калонаш 90 сомонӣ. иҷада бо ҳаст. ана ду этажа ба фикрам иям ами 90 сомон навистагия ё 100 сомон навистагия. 90 сомон. бинед донагӣ қанд чизе ки хоҳед метавонед ороҷед дастархона. бо инчунин ҳаст 138 сомон. ана мехел паднос бинед
нигиндор. ҷада бисёр чизош ҳаст, вале на дар ҳамаш нархош навистагиай. Энаиҷа 105 сомон мевагирак. 105 сомонӣ. Ана инаму чойнико 50 сомон. Инаш калонай 66 сомон. Тараф бармегардем. 15 сомон ана ино. Набинед золотисти. 15 сомонӣ. Ин намудаш боша 10 сомонӣ талеркача. Ина ино дӯстони азиз бинед 15 сомон будай. Чӣ хушрӯй бинед. Хулоса амхе. Анаи таваққи калони ошхирӣ 110 сомонӣ. Марҳамат. Имрӯз ма барои пасудои омоес омадагиям. Дафъаш вақте видео мекардам доштан. Ҳозир бошам омадам. Нест. Дигар фирмаш ҳаст, вай омоес нест. Ана инора бинед. И 100 сомон. Бози мебинем чӣ ҳаст. Ана инош бошад 30 сомон. Ана мевагирак. Бинед. 60 сомон. Аз ина бурда. Ана 25 сомон. Барои ҳарчи пухтан дар духовка. 30 сомон ана инамуд. Инчунин ана ихе наборои корчоора мепирсам бисёртар. Ози ма нишон метим чанд сомон. И 250 сомон бинед. 250 сомонӣ. Ишам ба фикрам ам хеле нархаш навистагӣ нест. Вале ба фикрам инашам 250 сомонай. Баъд ана инам 250 сомонай. Баъд ана инамуд ҳастай 310 сомон. Бинед чӣ хедора чизои хушрӯ. Ба ма беҳад маъқул шуд 310 сомонаша бинед дӯстони азиз. Ози бо дигарша нишон метим. Ана инамудшам 310 сомон. Хушрӯ. Ана инамудуш 300 сомон. Баъд ана инамуди дигаш боша 310 сомон. Аз ин да ана вай кавлездорш хушрӯ ба фикрам. Иш тахтача боша 310 сомон. Набори қошуқо ҳастай. Қошуқои нағз 200 сомон. Ана бинед. Ҳамина ба фикрам ҳамаш 200 сомонияй. Ҳам хеле ки калону майда дора. Аз рӯи анами нархи ами ма хулоса бировардам ки иношам ҳамин нархай. ҷада бо ана хел наборо ҳастай. Ина нигоҳ кунед. 275 сомон. Карсон, сатил, баъд қарабоӣ дора. Инаи рангшам ҳаст. ина бинед ранги кабудшам ҳаст. Ва бо сози дигар чизошам нишон метим. Сатил агар тоқа мегирифтед 85 сомон будай. Ина рангош. Рангоша нишон чим шумода. Ина 85 сомон. қарабоиёша бинед дӯстони азиз. Дар тоқагӣ шампул меиста. 80 сомон. Ба фикрам ишам 80 сомон. Ина инамудаш 75 сомон. 80 сомон. 530 сомон. Иёра бинед чӣ хушрӯвайнигина доро. Ба фикрам ки ино медонед 5 та дора ё як донаш 530 сомонай. Ҳаминаша нафаҳмидам тамошобинони азиз. ана ина бинед чӣ хушрӯй. аҷоиб. ҳоз як дақиқа ман телефона мекушам. Ягон коргаршона файрод мекунам. Агар ки вақт дошта бошанд ҳамин нархҳоро як бор фаҳмонанд. Бо ма нархҳои и чизое ки ҳози нишон додам гап назадам нархша гап мезанам шумода бифаҳмонам. Тамошобинони азиз ина мо боз баргаштем. И 220 сомон будай. Ана инамудаш чи? Ана инамудаш мевагирак 270 сомон. Марҳамат. Ба магазини релакс биёед. Бо пурратар хитон мефаҳмед. Нарх наво карда. Сипас харидорӣ менамоед. Ҳамира агар наборша гиранд чанд пул мешида боша? 6 тага.
6000 сомон мешава, вале ба ҳад хушрува. И истеҳсоли киҷо боша? Эрон. Нигоҳ кунед, инҷош ҳамаш бабочка, инаи ваюшай. Талеркачои калон, майда. Инаи намудо ҳаст. Хулоса бинед. Чӣ қадар интихоби васеъ дора. Набинед? Ино ҳамаш 380 ян. Ана ин наборора бинед барои кухни 380 барои уксус мондану барои мисол рассипчатые чизо. Ана ин намудоша 380 7-8 чиз дора. Як наборуш 7-8 чиз дора. 380 сомонӣ. Ана иношам, ана ин наборам 380. Набинед чӣ хеле хушрувай. Рози бо дигарошам мебинем. 380 сомон на ин набор. Инам ҳами дохил мешавад 380 сомда. Хеле хушрӯ бинед. қошуқмонаку дигар ҳама чӣ ҳаст барои кухнӣ. духтаро, касое ки пурсон шуда будед, марҳамат, омада аз наздик бо худтон бинед. аҷада бо ин намуда ҳастай подставкашкати 380 сомон. анамин набор. Набинед чӣ қадар чӣ дора. Инчунин ин тарафам анами чизоай.